Бисёри нафаро оиди видеои прямои эфири конкурс пурсидестанд, барои чӣ дар канал нест. Ба хотире ки мо дар ҳамун ҷое ки конкурса гузаронидем, дар ҳамун заведения музика мондагӣ буда ва мо ҳоши хаёлмон ки ба бозӣ буд аҳамият надодем. Фаромӯш кардем бигӯем ки музикатона бикшем. Ба ҳамин хотир YouTube авторский права кабида дар ҳамун видео жалоб барои карда. Дар сурат хитом бихонен. Ина видео удалӣ шудагиай. Баъд як чизи дига ки ман 2 рӯз падрият дар видеоҳом гуфта будам ки фалон рӯз фалон соат мо конкурса ба анҷом мерасонем, прямои эфир мекунем. аз ширкати шифоравғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. Агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. Доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. Ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, дар видеои имрӯза мо баланд шидани қурби асъора ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ва касое ки саволҳоро кардагиен дар видеои оянда комментарияҳоро мехонему ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Тамошобинони азиз, хотиррасонтон мекунам ки конкурси мо ба анҷом расид ва видеое ки мо победителора призоша бурда ба даста супоридемшон дар канал биромадагиай видеора тамошо кунед. Мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз курси рубл боз каме баландтар рафт. Яъне ки имрӯз курси рубл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 118 сомонӣ мебошад. Чӣ хеле ки медонед, тӯли ҳафтаҳои охир курси рубл бениҳоят паст шидагӣ буд ки ба 75 сомон баробар буд. Вале хушбахтона айни ҳол рӯз ба рӯз боз баланд шидааст ва қурби доллар бошад дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 1300 сомон шида. Вале дар рӯзҳои оянда курси рубл баланд мешава ё ки паст мешава, иш аниқ нест. Ҳамин қадар гуфта метавонем ки тӯли чанд рӯзи охир баландшавии қурби асъор, яъне рубл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар мебошад. Умедвор ҳастем ки боз дар рӯзҳои оянда низ баланд шидан мегирад. Ахборотҳои нави моро ба ҳамин хотир интизор бошед. Дар канали мо ҳатман обуна бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.